ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Хуҷанд бо ҳидояту дастгириҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастуру супоришҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар тамоми соҳаҳои хоҷагӣ, халқи шаҳр, амалигардонии дигаргунсозиҳо ва фароҳам овардани як силсила корҳои назарраси созандагии амалӣ гардидааст. Ин нукта дар нишасти хабарии раиси шаҳри Хуҷанд ки дар толори мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд баргузор гардид қайд карда шуд. Дар нишаст илова гардид ки бо мақсади тақвияти ҳадафи санъатикунонӣ бо суръати мамлакат дар шаҳр корҳои пурмаҳсул ба роҳ монда шуда, дар натиҷа ба маблағи 1,2 миллиард сомонӣ маҳсулот истеҳсол карда шуд ки аз нақша 26,3% зиёд аст. Дар ин давра ба хориҷи кишвар ба маблағи 240 миллион сомонӣ маҳсулот содирот карда шудааст. ҳамзамон 125 корхонаҳо 121,8% маҳсулоти рақобатпазир истеҳсол намуданд. Дар раванди рушду инкишофи соҳаи саноат бо ҷалби зиёда аз 100 миллион сомонӣ сармояҳо 18 адад корхонаҳои хурду миёнаи истеҳсолӣ бо технологияи муосир таъсис дода шуд. таъмини пурраи барзиёди нишондиҳандаҳои иқтисодии соҳаҳои хоҷагии халқ боис гардид ки ба 114,6% иҷро шавад. раиси шаҳри Хуҷанд илова намуд ки бо мақсади сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд сохтмон, навсозӣ ва таъмиру таҷдиди 950 иншоотҳои ҳаётан муҳим ба нақша гирифта шуда, то имрӯз нақшаи 5-солаи бунёди иншоотҳои ҷашнӣ 137% таъмин шуда, ба ҷои 950 адад 1302 иншоотҳои гуногуни ҳаётан муҳим бунёд гардидааст ки аз ин миқдор 207 адади онҳо ба нимсолаи аввали соли ҷорӣ рост меояд. дар анҷоми нишасти хабарӣ намояндагони васоити ахбори омма саволҳои худро доир ба рушди соҳаҳои санъати сабуку хӯрока ва бунёди ҷойҳои навикорӣ, сифати маҳсулоти истеҳсолӣ, бунёди биноҳои баландошона ва муассисаҳои соҳаи иҷтимоӣ, майдончаҳои варзишӣ, вазъи санитарӣ, хизматрасонӣ, хоҷагии коммуналӣ, таъмини оби ошомиданӣ, бартарафсозии оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода, васеъкунии роҳҳои мошингард, амалисозии лоиҳаи шаҳри бехатар ва доир ба дигар масъалаҳо саволҳо пешниҳод намуда ҷавобҳои мушаххас гирифтанд.